ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 298 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Александр Волконовский $1,900,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Илия Топурия бошад $840,000. пулҳои коркардаи Роберт Уитакер $450,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Пауло Коста бошад $289,000. пулҳои коркардаи Мераб Дувалишвили $220,000. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Генре Сехудо бошад $174,000. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнири UFC 298 муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волконовский ва довталаб Илия Топурия шуд, ки дар ин муҳориба Топурия Волконовскийро дар дуюм раунд ба нокаут равон карда чемпиони нави вазни ним сабуки UFC шуд ва чанд соат пеш акнун чемпиони пешина Александр Волконовский видеонавор сабт карда гуфт ки камарбанди худро баргардондан мехоҳад ва ӯ дар ин бора чунин суханҳо гуфт: дафъаи дигар ҳамаи кор дигар гуна мешавад. ҳозир ман ният дорам ки каме истироҳат кунам, лекин ман аниқ бо Топурия реванш гузаронидан мехоҳам. фикр мекунам ки UFC дар Испания турнир гузаронидан мехоҳанд ва бо эҳтимоли калон ин кор охири сол мешавад ва ин чиз барои ман хеле хуб мешавад, чунки то охири сол ман метавонам ки вақти худро бо оилаам гузаронам, каме истироҳат кунам, каме худро барқарор кунам. абад мо ба октагон бармегардем ва ҳамаи чизро ислоҳ мекунем. дафъаи дигар мо ҳамаи корро дуруст ба анҷом мерасонем. ман ин камарбандро бармегардонам. суханҳои маро дар ёд гиред, гуфтааст Волконовский. ана худи Топурия бошад эҳтироми худро ба Волк баён кард. бисёриҳо мегӯянд ки шумо ягон кор карда наметавонед. онҳо шуморо аз роҳ гардонда ва дар шумо шубҳа пайдо карда метавонанд. лекин фаромӯш накунед ки ягона касе ки ба шумо барои ҳадафҳоятон расидан дар кор аст, ин худатон ҳастед. ба худ бовар кунед ва кори зиёд кунед, чунки ҳамаи чиз меояд. муҳим нест ки шумо аз куҷо омадед, агар шумо куҷо рафтанатонро донед ва чизе ки шуморо дар пеш интизор аст аз чизи дар қафо монда муҳимтар аст. ягон вақт таслим нашавед, бархеста мубориза баред. ташаккур Волк, ту рақиби сахт будӣ ки маро боз ҳам зуртар кардӣ. барои ман бо ту дар октагон ҷангидан шараф буд, навиштааст Топурия. ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов пеш аз сеюм муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC мотиватсия хеле сахт дорад ва ӯ ин лаҳзаро бесаброна интизор аст. ӯ ана ҳамин наворро нашр карда чунин суханҳо навишт: 4 рӯзи дигар монд, вақт омад, рафтем Тоҷикистон иншааллоҳ, навиштааст Наимов. ва Муҳаммад Наимовро дигар вазигари машҳури тоҷик ҷангвари бебоғ Самандар Муродов дастгирӣ карда навишт ки ба пеш ака Муҳаммад Наимов. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов аллакай рӯзи 24 ба 25 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Мексико баромад мекунад ки рақиби ӯ варзигар аз Венесуэла Эрик Силва хоҳад шуд. аммо пеш аз худи муҳориба онҳоро маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. дӯстон, ссилкаи бепули пахши мустақими муҳорибаи Муҳаммад Наимовро мо рӯзи муҳориба дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед то ин ки ин муҳорибаро тамошо карда тавонед. ссилкаи телеграм канали мо дар якум комментарий закрепид шуда. дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.